Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы хотим отпустить новый конкурс, и в этом конкурсе будет 8 мест. Будет участвовать также 13 спонсоров, на которые вы должны подписаться и быть там активными. Первое место 2000 рублей, второе место 1500 рублей, третье место 1000 рублей и все остальные 5 мест по 500 рублей. Конкурс будет длиться 2 недели. Все эти 2 недели вы должны оставлять ваши комментарии под видео и ставить лайки. рӯз бахар дӯстони азиз, инак конкурси нави моро оғоз мекунем. Дар конкурси мо иштирок дорад 13 спонсор. Ин конкурсе ҳаст аввалин конкурсе ки бо спонсорҳо мо пешкаши шумо мегардонем ва баҳри шумо мо тӯҳфаҳои пулӣ гузоштаем. Дар он ҷо 8 ҷой аст. дар 8 ҷои аввал 2000 рубл, ҷои дуюм 1500, ҷои сеюм 1000 рубл ва 5 ҷои дигар бошад 500 рублӣ мебошад. Дӯстони азиз, конкурси мо шартҳои конкурси мо чунин аст. Бояд шумо ба ҳамин 13 спонсор подписатсия кунед, лайк гузоред дар ҳар як комментарияшон, дар ҳар як видеошон комментария гузоред аз 1-2 ва ҳатман ки бояд комментарияи навистаи шумо доири ҳамун видео бояд ки ҳатман комментарияи навистаи шумо доири ҳамун видео бошад. Комментарияҳое ки ҳисоб намешавад, якум ё дуюм лайк, шим чандум лайк ҳисоб намешавад, беҳтарин класс ба пеш ассалому алайкумам ҳисоб намешавад. Бояд ки доири ҳамун мавзӯъ бошад. ҳатман ки бояд дар доири мавзӯи ҳамун видео нависед. Дар ҳамин спонсорҳои мо баҳри шумо ин тӯҳфаҳоро пешниҳод карданд. Мо ҳамин як гурӯҳ занони блогер тасмим гирифтем ки пул гузорем ва дар ин ҷо бошад. Ман Дина дар сообщество мондам, конкурс оғоз мекунем, спонсорро лозим дорем. Як хел аз ҳалолхӯрҳо ба мо навист ки шумо ҳаромхӯрҳо конкурс мекунед. Мо ҳаққи ҳичкера нахӯрдаем, нахӯрданием. мо фақат барои пешравии канали он шахсон ки каналошон пеш бираванд гуфта кӯшиш кардестем. Мо агар аз ваё 500 рублӣ гирифта бошем, айхмон 1000 зиёд мондем барои конкурс пеш рафтан. барои ҳамин ҳар хел гапҳои ахмақона нанависед. баъзе одамо маъқул набошад, бубуроед биред. ина михел дӯстои азиз, ҳатман ки иштирок кунед ва ҳатман ки иштирок кунед, фаъол бошед ва тӯҳфаҳоро бурд кунед ва бо спонсорҳои имрӯза шинос мешавед. Каналҳо аз ҳамин шахсон иборатанд. Канали аввал простаи дастсубна, хело хӯришҳо, печеньҳо ва хӯрокҳои болаззат дар ин ҷо метавонед дастрас кунед. Канали дуюм низ канали пухтупаз мебошад. апаҷоно хеле хӯрокҳои бамазза, тортҳо, хӯришҳои бамазза дорад. ҳатман ки дароед меҳмон шавед. Канали сеюм бошад канали Маҳмад Теҷеке, канали влогви аст. пухтупазҳо, влогҳо ва сайри Сочиро ба шумо нишон медиҳад. ҳатман ки дуроед Сочиро тамошо кунед. Ва канали сеюм бошад ин канали Шукрон Теҷе. ин ҳам канали пухтупаз, влогҳо дорад, баъзе влогҳо дорад. ҳатман дуроед. Ва канали чорум бошад ин канали Таҷичка рисует школница. дар аввали хоҳарҷонмон расм мекашид, ҳоло бошад влог мепартоянд. ва канали дигар бошад ин канали Ситора шоп магазин аст. ҳатман ки дароед куртои фасон заказ кунед. Канали дигар бошад канали Имронҷон шоу. апаҷоно хеле канали беҳтарин влогви аст. худаш ва духтараш ин каналро пеш мебарад. ҳатман ки дароед. ва канали дигар бошад ин канали Зиёзатиҷӣ. апаҷонмон канали влогви дорад, каналҳои беҳтарин. ҳатман ки ба ҳама спонсорҳои мо биромада хабар гиред, пушаймон намешавед. Канали дигар бошад пухтупази хонагӣ, хеле хӯрокҳои болаззат, хӯришҳо ва хӯрокҳои дар муддати кӯтоҳ тайёркунанда доранд. Канали дигар бошад ин канали
асмояи ноз хоҳармон навк шудиян канала. ҳатман медуроем дастгирӣ мекунем. пухтупазҳо влогҳо доранд ва канали дигар мама влог тҷк. ҳатман канали япаҷонмонам даромада дастгирӣ мекунем. Инам пухтупаз влог ва каналҳои дигар бошад. Ин канали биби оишаҷон духтарбанозиёча пухтупаз влогҳо эфирҳо доранд. ҳатман дастгирӣ мекунем. Канали охирон бошад. Канали дуюми мо канали Фариза ТВ аст ва умедворам ки ҳаматон медуроед дастгирӣ мекунед ва дастгириро фаромӯш намекунед. Дар инҷо бошад қиссаҳои исломӣ ва влогҳо дорем. Азиз, ногуфта намонад ки мо ғолибонро аз рӯи программа интихоб мекунем ва касе ки ғолиб бояд ҳатман ки каналаш ҳуй бошад. Ҷое ки каналаш ҳуй боша, бояд ҳатман ки агар каналаш маҳкам боша ғолиб омад, мо тӯҳфа наметиҳем ва ҳатман ки бояд дар таги ҳамин видео нависад ман иштирок дорам ё ки участвую. Напишите комментарий, участвую или иштирок мекунам. Так, выбирать участников по программе. Это все будет рандомно. И те, кто одержал победу, и у кого закрыт канал, мы не дадим ему приз, а у кого открыт канал, мы сможем ему дать приз. Бояд ҳатман ки ғолибони озмун ҳатман ки дар спонсорҳои мо комментарияҳоаш бошад дар ҳар як видеои спонсорҳо. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Ба ҳама бурдборӣ хоҳам.